шумораи мусобиқаҳои широккарда чӣ дар дохили кишвар ва чӣ дар берун аз он шоядам беҳисоб бошад. дастовардҳое ки қаҳрамони навбатии мо ҳам дар хонаву ҳам дар толори варзишӣ ва ҳам дар коргоҳаш дорад, далолати гуфтаҳои мазкурро мекунад. аммо дар ҳақиқат як чиз маълум аст, ки ӯ зиёда аз 50 медали тилло аз мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ дорад ва ин ифтихори хеле бузург аст. дуруд азизон, барномаи публисистии ҷаҳонзебро бо муаррифии як нафар варзишгаре ки муваффақу комёбу комрон аст манзуратон мегардонем. ӯ устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, устоди варзидаи ҷумҳурии Тоҷикистон, дорандаи камарбанди сиёҳ аз 5 намуди варзиш аст ва ӯ варзишгари муваффақ Фотеҳ Табаров аст. сараввал шуморо ба барномаамон хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд. саломат бошед. хуб, Фотеҳ, чӣ гуна ки мо маълумот дорем, шумо зиёда аз 50 медали тилло доред. мехостем дар аввал бифаҳмем ки чӣ гуна шумо онҳоро ба даст овардед, ё ин ки агар каме ақибтар равем, чӣ гуна оғоз шуд карьераи варзишии шумо? Карьераи варзишӣ аз соли 1997, яъне ки ман сар кардам ба тарзи профессионалӣ дар дасти устод Баҳром Розиқов, баъд устоди калон Абдулмуъмин Давлатов, ки онҳо бисёр як хизмати калон карданд, то ин дараҷаро мо шогирдонро расонданд. аз солҳои 97 инҷониб мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, дорини шаҳрӣ мисол баромад карда иштирок мекардем, мисол дастовардҳои мисол буданд, мисол рӯзое ки мисол бедастовард меомадем, яъне ки мешавад ин хел чиз то як таълими хуби мисол барои тамрин хуб кардан мисол ососа ба дастовардҳои мисол баландам овардем. яъне ки гуфтанӣ ҳастам ки то соли 2004 то 2005 фақат даруни ҷумҳурӣ иштироку мисол мусобиқаҳои ҳар гуна мусобиқаҳои тамба иштирок карда ҷоиза мегирифт. хуб, он замонҳо агар нисбат ба имсолҳо мисол бигирем, шумораи ҷавононе ки ба намудҳои гуногуни варзиш машғул мешуданд кам буд. яъне ҳар намуд варзиш ҳам вобаста ба он ки масалан маъруфу машҳур буд, ҳаводори худро дошт. шуморо чӣ ҳавасманд мекард ки ана ҳамон солҳо ба варзиш машғул шавед? ҳавасманд рости гап ин хел гӯем дар хонае ки зиндагӣ мекардам, хонаи бобом, рости гап бобои модарӣ 4 сол дар онҷо мактаб хондагӣ дар шаҳри Ваҳдат. яъне ки тавоям рости гап худашон як гуфти русор любитель, яъне ки дӯст медоштанд ҳами Якарбои Шарқӣ, мисол аз кино ва дигар тамошо карда, манам хат нигоҳ мекардам, аз хафои вай такрор кардан мегирифтам. бисёр яъне ки он касам даст доранд дар ин чиз, дар тарбияе ки мисол ман ҳозир дар ин дараҷа ҳастам. барои он кас дарсам додагӣ ҳастанд. агар хел гӯем, якум устодам тавои худам мебошад, Ҷамшед Ҳомидов. бисёр як барои ман бисёр як хизмати калон кардагӣ. муҳаббате ки мисол дар ин чиз пайдо шид, дар Якарбои Шарқӣ сабаб ин кас тавои мебошад. ба вақте ки ба душанбе ки омадам, устодоро дидаму ҳам хел осоиста давом дода рафтан гирифт. хуб, гуфта гузаштем ки шумо дорандаи камарбанди сиёҳ аз 5 намуди варзиш ҳастед. ин замонан шумо дар 5 намуди варзиш машғул шудед ё ин ки сол ба сол? дар як замон ин чиз номумкин аст, барое ки шахс на фақат кадом намуд дар кадом дараҷа аст варзишгар, дараҷаи баланд, дараҷаи паст, яъне ки дараҷаи физически гуфти русо, яъне ки аз ҷиҳати физикӣ қодир нест ки ҳар 5 намуди варзиш дар як сол мисол дар як муддат аз худ кунад. аз ҳамин сабаб вақте ки ман ба тамригоҳ, яъне ки ба зал омада аз айкидо сар кардам, рости гап намуди айкидо Якарбои Шарқӣ бисёр дар як синф дар мактаби миёна вай буд. устоди варзиш ки мисол мо дарс мегуфтанд дар мактаб. як рӯз ҳамин хел шуд ки барф заду, хунук буд. ма гуфтам бачаҳо хай биёрда надавем, вай накунем, машқ накунем, мисол ба шумо як тамрин нишон диҳам, як техникаи мисол Якарбои Шарқӣ. аз ҳамунҷо ба ман ҳамин чиз бисёр маъқул шуду, яке хуш омад. ман сар кардам, гуфтам агар дарсед устод ба шогирдӣ гиред, марҳамат кунед, гуфтад, яъне ки нагуфтам, рад накардам. омада аз ҳамунҷо аз соли 97 ки сар кардем машқ кардан дар айкидо, дар намуди айкидо Лексанпай буд дар он вақт, бисёр машҳур буд. яъне ки устоде ки дар Тоҷикистон ин намуда ба мо пешниҳод кард, ба халқи тоҷик пешниҳод кард, устод Абдулмуъмин Давлатов мебошад. соли 1997 якум федератсияи айкидо дар ҷумҳурии Тоҷикистон,
یعنی که در وزارت عدلیه تزریق شد. از اون سبب این نفر یعنی که اگر گوییم اساسگذاری این نمود ورزش است، بسیار یک شاگردای زیادی هم تربیت کردند. زیاد از ما به شبهه گفته میتونم از 1000 زیاد شاگرد تربیت کرده بودند. در اون وقت خودتون میدونید که سال 97 بسیار سال یک کمتر دشوار بود. بله. اون وقت نسبتا به حاضر بسیار خیلی حاضر بسیار یک شرط بسیار خوب است برای ورزشگر که مثال میتواند تمام دنیا رفته اشتراک کرده و مثال وطن خودش معرفی کند. در اون وقت بسیار کم بود این نمودهای ورزش، از جمله بودند ایکیدو، تایکواندو بودند، کاراته بود. مثال اوزی میگویند یک حربای شرقی آمیخته، یک حربای آمیخته، این خیلی چیزا نبود. خوب، بید اکنون حساب شماری کنیم که مثلا شما از 5 نمودی ورزش کمربندی سیاه دارید و استادی درجه ورزش بین المللی هم هستید. اکنون فکر میکنم وقتی اون هم رسیده است که از مسابقه سطح جهانی حرف بزنیم. اولین مسابقه سطح جهانی تون کی بود؟ اولین مسابقه سطح جهانی یعنی که سال 2006 بود. از کدام نمودی ورزش؟ از نمودی ورزشی آمیخته بود، در جمهوری قزاقستان بود. راستی گپ 2 نفر رفته بودیم از این از جمهوری تاجیکستان. این کس هم با تشبوسی استاد عبدالمجید دولتوف رفته برآمد کردیم. در یک مسابقه راستی گپ مقدر یک درجه بلند نگیرد، یک دوم سوم جای گرفتیم و اومدیم از سببی که جهانبینیمون کمتر بود و در وقتی برآمد کردن وقتی که این قدر آدم میبینید در دل شبهه هم میشود، یعنی که ترسم پیدا میشود. یک ترس شد راستی گپ نمیدونم همین چی سبب شد که ما درجه پس داد. مثال خیلی درجه ممکن در اون قدر در بین 80 چند نفر این بسیار جای نمایان است، دوم سوم جو چه جای خوب است. اومدیم خیلی راه افتاده نشیدیم، استادم بسیار یک دلبرداری کردند و گفتند این جای راه افتاده شدن نکنید. یعنی که مثال ما دوم جو گرفتیم این معلوم میشود که ما کمتر رو مثال خوب مش نکردیم. یعنی که میتونید که برای یکم جو بهتر و بسیار خوبتر سخت‌تر مشق کنید. از این قدر یعنی که دلبرداری کردن، وقتی که دلبرداری میکنند استاد این شاگردم یعنی که دل شکسته نمیشه. بله. باید هر همه طرفای کدام نمود است این ورزش هست یا دیگه چیزا وقتی دولت‌های مثلا خارجی برآمد میکنه استاد با این درجه‌ای که باید دلبرداری کنه شاگرد که نوبتی آینده یک درجه بلند نشان داده با ما چون با کشور خودش به سر بلند برگردد. خیلی که شد راستی که بعد 2009 2010 در شهر سنت پترزبورگ از نمودی اوشو یعنی که وزی میگویند بسیار معروف است به نام کونفو. خب اونجا من نگابوره گفتنی که بس از نمودی اوشو ساینده بود. ساینده این رقابت تنبتن است و بعد برای استپینی یعنی که درجه ماستر یعنی که استادی بلند گرفتن از من نگابوره یعنی که از روی نمود شمشیر و چوب و دیگه یارخوی هر گونه نمودهای عنعنوی چینی برآمد کردیم. در اونجا ما 3 مدال طلا آوردم و از ساینده 1 مدال طلا یعنی که همگی 4 مدال طلا شد و 1 کوبک یعنی که جای میگه جام سنت پترزبورگ را در بین مملکت‌های وای بود اروپا از آسیا فقط تاجیکستان برآمد کرده بود آوردیم. این یکمین یعنی که دستاورد بلندی که ما مثلا با تاجیکستان گرفته آوردیم. بعد اویستو با خطای با آمریکا سیورن کارل یعنی که در اونجا درس هم گفته بودم. بعد که مثلا رقابت ما رو دیدم راستی که بسیار نفرایی بودن که در اونجا از دیگر مملکت ها با نظر پست یعنی که نگاه کردن یعنی که گفتن نیو از کجای اومدگی هستند یعنی که خود بلندی کردن. ما این چیز اهمیت ندادیم و کاری خودمون کردیم با مسابقه برآمد کردیم. مسابقه را راستی که در بین 70 جمهوری بود 70 مملکت بود 7 مدال طلا گرفتیم همش طلا گرفتیم. خودم یعنی که نفری که کتیم چندین سال مشق کردگی است از اول سر کردگی بود. عزیز یوسف شویف شاگرد خودم برآمد کردیم درجه بلند. بعدی که ما درجه بلند که گرفتیم یعنی که سطح تمرین ما را دیدن اونها یعنی که فکر عقیده‌شون باید دیگه خیلی وای کردن معرفی کردن. اومدن مثال از ما یعنی که کنسولتاسیون گرفتن مثال چه خیلی در کجا مشق کرده چی بعد از این تکلیف کردن برای درس گفتن
дар шимоли амрико дар шаҳри Каролина дарс гуфтем. худи мэр, худи раиси шаҳри ҳамун шимолӣ шаҳри Каролина шимолӣ омада бисёр як даст фишурду, бисёр як ба дараҷаи олӣ меҳмондорӣ кард, хурсанд шуд ки мисол шумо омада инҷо рад накарда дарс гуфтед. хуб гуфтед раиси шаҳр ва фикр мекунам ба ҷуз он ки шуморо меҳмондорӣ карданд, боз нишастанд бо шумо суҳбат ҳам орустанд. фикр мекунам ин гуна саволам буд ки аз куҷо ҳастед. вақте ки мо ҷамъ омадем дар утоқи он кас зан будан раиси шаҳри Каролина. баъд омаду якам дар омадам гуфт ки дирӯз кӣ дарс додагӣ буд. дар он тамрингоҳ худашам машқ мекардааст. фарзандаи худи ин раиси шаҳр машқ мекарданд, тамрин мекарданд. ман рости гап намедонистам дар инҷа. дирӯз кӣ дарс дод гуфт. дирӯз кӣ дарс гуфту баъд ҳама нишон доданд тарафи ман, яъне ки дасткатӣ нишон доданд. гуфтанд ин кас дарс додаанд, муошира карданд. баъд омаду даст фишурду бисёр миннатдорем гуфт аз дарсҳои гузаштагитон. бисёр дар як сатҳи баланд гузашт. гуфта аз кадом ҷумҳурӣ гуфта пурсидаанд. гуфтем аз ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷумҳурие ки мисол давлати мустақил, шукронаи худо ба пешравиҳои зиёди мисол як диск рости гап дар бораи ҷумҳурии худамон як диски мисол як филми мустанад буд дар бораи туҳфа кардем. бисёр як туҳфаҳои аз ҷониби мо куртаи чакам буду, тоқӣ буду, сарпӯш, баъд ҷорабҳои помирӣ ки мурдат бисёр як хурсанд шуду, бисёр миннатдорӣ баён кард. гуфт мо ифтихор дорем ки имрӯз мардуми Тоҷикистон омада дар ин ҷо дарс гуфтанду мисол мо бо ҳамдигар яъне ки ҳамсӯҳбат шудем. яъне ҳамин гуна хотираҳо аст ки масалан ҳар куҷое ки меравед Тоҷикистонро тавассути ҳунари варзиши худ маърифӣ мекунед, нақш бастааст дар хотироти шумо. Тамошобинони азиз, айни ҳол вақти он низ фаро расидааст ки як гузориш, як сюжет дар бораи ҳунари варзишӣ Фотеҳ Табаров тамошо кунем. Пас он боз бармегардем сари суҳбатамон. моро ҳамроҳ бошед. айкидо, карате, ушу, карате казеха, ҷиу-ҷитсу ва ё дар умум як ҳарбаҳои шарқӣ. ин намуди варзиш ва ё муҳорибаест ки асосан самташ барои худмуҳофизакунӣ равона карда шудааст. ин намудҳои варзиш дар худ техникаҳои гуногуни худҳимоякунӣ дорад ки инсонҳоро ба анҷом додани амалҳои накӯ раҳнамун месозад. аз он лиҳоз ки дар аснои тамрин дар он пеш аз ҳама рӯҳи варзишгар тарбият меёбад. ҳамин аст ки ҳатто номи ин намуди варзиш тавассути асосгузорони худ бо меҳру накӯкорӣ номгузорӣ шудааст. айкидо ай муҳаббат ва асосгорӣ ки ба рӯҳи худ энерҷӣ додану онро тарбия кардан ва до усул ва роҳи рост. ин варзишгароне ки дар ин толор мебинед, ин ҷумлаҳоро шиёри худ қабул карда ҳамешаву ҳама ҷо ҳам таблиғгари варзишанд ва ҳам пайваста кӯшиши онро мекунанд ки нафъашон ба касе аз ҷомеа расида бошад. агар дар бораи яке аз чемпионҳои ин намуди варзиш, муовини раиси Федератсияи айкидои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамакнун раиси Федератсияи каратеи казехаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷавони хоксору тануманду бо ҷуръату бозуру бозу Фотеҳ Табаров ҳарф бизанем, ҳаминро метавон гуфт ки ӯ аз замони ба варзиш майлу рағбат пайдо карданаш то ба имрӯз ҳамеша дар талош аст. дар талоши ободӣ, оромӣ, навигарӣ, тарбияи насли наврас ва муаррифии кишвари хеш Тоҷикистони азиз дар сатҳи ҷаҳонӣ тавассути ҳунари варзишии худ. Фотеҳ Табаров дар тӯли 22 соли фаъолияти варзишии худ ба зиёд дастовардҳои чӣ сатҳи ҷумҳуриявӣ ва чӣ сатҳи ҷаҳонӣ ноил гашта, фахр аз он карда ки дастпарвари даврони истиқлолияти кишвар аст ва ин ҳама дастовардҳоро маҳз дар ҳамин давр ба даст овардааст. имрӯзҳо ҳама он нафароне ки ба ин нав варзиш машғуланд ва алалхусус зери дасти Фотеҳ Табаров тарбияи варзишӣ мегиранд, аз ӯ ифтихор доранду дар ин баробар кӯшиши онро мекунанд ки тамоми нозукиҳо ва усулҳои намуди варзиши айкидо ва каратеро аз худ кунанд ва ҳамин гуна аз устоди хеш васфи хубӣ низ мекунанд. аз синни соли 5-солагӣ ман карате ва айкидо машқ мекунам. маълими мо Табаров Фотеҳ мебошад. ин намуди машқ барои худмуҳофизаткунӣ
ба мо лозим аст. Ба мо маълимамон ката ва техникаҳои дигар чизҳоро омӯхтанд. طوری 3 ماه شد که در این تالاری ورزشی مشق و تمرین کرده ایستادم و استادانم یعنی به ما نازکی‌های این نمودی ورزش را به ما آموخته ایستادند. میخوام پیوسته در این نمودی ورزش یعنی تمرین کرده در مسابقه‌های بین‌المللی اشتراک نموده سزاوار جای اول شوم و پرچم دولت خود را پرافشان نمایم. фотеҳ табаров ҳамчун мураббӣ тарбиятгари ботаҷриба аст ва барои тарбия кардану омӯзонидани насли наврас тамоми саъи худро мекунаду тактикаву усулҳои худ муҳофизакунии намуди варзиши мазкурро нукта ба нукта меомӯзонад. аммо аз нигоҳи дӯстону рафиқон ӯ чӣ кас аст? ман аз соли 2010 то инҷониб толи 9 сол аст ки ман ба ҳамин варзиши айкидо машқ мекунам. мураббии мо фотеҳ табаров ҳамчун мураббӣ беҳтарин мураббӣ дар ҳамин соҳа мебошанд. ана бо дӯсти беҳтарин аст ки дар ҳама ҳолат дар бари шогирдонаш дар пастиву баландӣ хабардор шуда дар баршон мебошад. аз ҳамин намуди варзиш мо ба хориҷа баромадем, ба қирғизистон, кишвари русия ана ба семинарҳо рафта дар он ҷо баромад кардем. аз он ҷо бо чизҳои нав бо омӯхта омадем ва ин ҳама бо шарофати фотеҳ табаров мебошад. зиёда аз 11 сол шудааст ки дар намуди айкидо ва карате тамрин мегирем дар зери устодии фотеҳ табаров. ва аз давраи ҷавонӣ аз вақте ки мактаби миёна мехондем, ҳамн мактаби миёна солҳои 2005 хато накунам, аз соли 2005 то ҳол бо фотеҳ табаров тамрин гирифта машқ ба кор фаъолият мекунем. чӣ гуфтаниам нисбаташ? одами хуб, инсони хуб ҳастанд. ҳама вақт дар фикри ҳар як шогирд, ҳар як баромадҳо, ҳар як ҷамъомадҳо дар бари ҳамаи ҳамин шогирдову ҳамин устодону мисол ҳама вақт ҳамин раҳмат мин мураббида то фотеҳ табаровда ки ин заҳматҳои ҳамин одам аст. заҳматҳои ин аст ки мо дар федератсияи россия, дар ҷумҳурии қазоқистон ва берун аз ҷумҳурӣ бо ёрдами ҳамин фотеҳ табаров бо тамринои ҳамин одам мо берун аз ҷумҳурӣ моро мешиносанд. барои ҳамин қайд карданем ки мо бо фотеҳ табаров муваффақият мехоҳам, шо ҳама вақт сарбаланд бошад. фотеҳро аз номаш маълум аст ки ҳамеша дар такопу, дар талошу дар ҷустуҷӯ аст, яъне фатҳкунанда аст. хулас мо ба фотеҳ боз ҳам фатҳи қуллаҳои баландро орзу мекунем. фотеҳ дар ҳама давру дар ҳама ҳолат муваффақу музаффар бошед. хуб, минбаъд чӣ гуна мусобиқаҳо буданд? Масалан, боз аз кадом намуди варзиш буд ки рафтеду Тоҷикистонро муаррифӣ кардед? Агар бигӯем ки парчами кишварро баланд бардоштед, чӣ гуна мусобиқаҳо буданд? дар осиёи миёна бисёр мусобиқаҳои байналхалқӣ буд. аз рӯи намуди рукопашный бой мегӯянд, яъне ки тамбатани дастӣ бо баромад кардем, бисёр дастовардҳои баландам гирифтем. дар Гонконг соли 2014 бисёртар аз рӯи намуди ушу бисёр баромад мекардам. дар ҷаҳон бисёр баромад кардам, муаррифӣ мекардам. 2010 сол дар бозиҳои осиё, дар бозиҳои осиё аз рӯи намуди ушу шогирдам Гулмамадов Сиёвуш баромад мекард. бо устод Самиҷон Салоиддинов рафтагӣ будам аз намуди ушу. як нафар рости гап дар давлатҳои ки абарқудрате ки буданд дар он ҷо аз як Россия 240 нафар 250 нафар иштирокчӣ буд. аз Қирғизистон, аз Қозоқистон аз 50 нафар зиёд буд. аз сабабе ки мисол дар ин ҷо аз ин намуд мутахассис камтар ки буд, мисол мо интихоб кардем Сиёвуш Гулмамадовро, як нафар нафарро дар дараҷаи олӣ тайёр кардему рафтем.
дар байни 170 давлат ҷои сеюма гирифт. бисёр як дараҷаи баланд аст, барои ки бисёр як меҳнати сахта металабад. худи вай аст актёр Ҷеки Чан ба микрофон аз дурӣ табрики сахт кард. аз ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта як нафар баромад кард, бисёр барои мо як вай шуд, як рӯҳбаланди сахт, ифтихори сахт шуд, ки ин қадар ин марди бузург ба мо табрикот кард. دیگه دولت ها بودن در بین ها، یعنی که راستی با ما دیگه خیلی نگاه کردن، توجهی زیاد دارن. گرچند که جای سیوم رو گرفتیم. جای سیوم گرفتیم. چون درجه بالا بود. خب بعد خودم روز 2015 برآمد کرده گیردم. اینم در درجه بین الخلقی بود. 2 مدال طلا به دست آوردیم. میرزا دلیر خورشیدزاده همراه ما برآمد کرد. اون کسان 3 مدال طلا گرفتن. 2 نفر برآمد کردیم در شهری سیامن خطای جنوبی با همسرت با یانکونگ بسیار خوب پذیرفتند. تکنیکی بلند ما را دیدند. یعنی که گفتند که شما در درجه بلند، یعنی که سطح بلند بوده است، یعنی که مکتب شما بسیار خوب گفته تعریف کردند. بعد ما بسیار وقت شوخی میکردیم، ما میگیم ما تای کوه نیومدیم، ما تای سنگ نیومدیم. ما دیدیم ما مملکت ما یک مملکت پیشرفته است، یک دولت پرقدرت، یک دولت مستحکم است، مستقل است. این قدر آدمو میبرن میروند میبینن، سیاحان بسیار شدگی. ما مکتب‌های خوبی عالی داریم، یعنی که در درجه بلند داریم، نه فقط در ساحه ورزش، در همه ساحه‌ها. یعنی که ما درباره وطن خود بسیار وطن خود رو خیلی هم خوب توصیف و تعریف کردید با خارجیان. پیش از مسابقه رفتن ما همه وقت نیت ما نمیخواد، فقط یک دیسک حتما است، حتمی است که وقتی که بسیار وقت میپرسن تا ایشون دیسک میتیم، میگیم اینه برای شما توفه، اینه که شناس شوید با وطن ما، با مردم ما، با رسم و عنعنه ما شناس شده. این خیلی خوبتر و آسان‌تر است. بله. من میگفتم یک توفه میبردیم. یعنی اقدامی خوب هم گرفتید که مثلا تاجیکستان رو توسط همون نوارهایی که هست، فیلم‌هایی که هست مثلا با خارجیان معرفی سازد. خوب فوتو هنر ورزشی هر یک ورزشگر دیر و زود کشورهای دیگر رو نیز عبور میکند. مثلا در سطح جهانی مثلا اگر بگیم معروف میشود خطا هم نمیکنیم. شما در بسیار مسابقه‌های سطح جهانی شرکت ورزیدید و الان چند لحظه پیش در براشون یک نقل کردید. خوب مسابقه های سطح جهانی از مسابقه هایی که مثلا در سطح منطقوی میشوند، در سطح جمهور میشوند، چه فرقیتی دارند از دید شما؟ از دید من فرقیت فقط در برای ورزشگر بیشتر کدامش دشوار است به فکرتان؟ البته بین خلقی، یعنی که در کشورهای دیگر برآمد میکنند، این بسیار دشوار است از طرف پسیکولوژی، از طرف یعنی رقیب رو مغلوب کردن غیر انتظار است. من موفقیت اینه که تکیه میکنی. روسیه نفرانی که میبینند از دیگر جمهوری و کشورها و اینا بسیار تئوری خوب دیده هستند و اینا کوشش میکنند که یک مدال طلا به دست بیارن، مثلا جایزه بلند به دست بیارن. یعنی که احتمالیت برد کردن هم بسیار وای است. پست بگیم. خوب aynı zaman شما رئیس فدراسیون کاراته شوتوکان کازخا امروزها فعالیتتان در این فدراسیون چگونه است؟ ما برای این فدراسیون که شدن بسیار رفته درس، یعنی که تمرین کردیم در شهر مسکو با تشبوسی یک شخصی بارمند جمهوری تاجیکستان غفورов جمشید ساتورویچ، بسیار یک مرد وطن دوست، یعنی که با ما بسیار سخت یاردم کردند. گرفته 3 نفر ما رو به شهر مسکو برده. این نموده از خود کردیم. دیپلم و سرتیفیکات های بین الخلقی گرفته آمدیم. خب در شهر سیان جمهوری چین و ماونگوا استاد بسیار استاد یک بسیار درجه بلند بودن، بسیار مشهور هم بودن در جمهوری چین. درس گرفتم، تمرین کردم. سال 2014 و 15 رفتم. تا حاضر محبت اون کس با ما بسیار سخت موندگی است. بسیار میپرسد یعنی که در کدام حالت هستیم ما، یعنی که خبردار میشود. از اون کس درجه استادی گرفتم. در شهر سیچوان، پروینس سیچوان است، شهر باجانگ میگویند. استاد از 2012 اون کس روسیه با من درس گفته ایستاده است. میگه هر سال ما رفته تمرین میکنم، میبینم در اون شهر
аз он кас устоди дараҷа гирифтам ба дараҷаи баланд. Баъд Вуханский институт физической культуры. Дар онҷа сертификати байналхалқӣ ба ман доданд. Яъне ки устоди дараҷаи баланд. Хабар дар дигар давра дар Аврупо гирифтам, дар Америкаи шимолӣ гирифтам. ҷамъу ҷамъ ҳамаи ин унвонҳо метавонанд шуморо ба як устоди дараҷаи варзиши байналмилалӣ иваз кунад ва шумо метавонед дар дилхоҳ кишварҳо мактаби махсуси худро таъсис дода шогирдҳоро тарбия кунед. Хуб, агар имрӯзҳо фаъолияти ҷавонписарон, яъне ки ҷавондухтарон низ ба намудҳои гуногуни варзиш бо шарофати истиқлолияти кишвар метавонанд машқу тамрин кунанд. Агар шогирдони шуморо бигирем, дар федератсияи шумо масалан теъдодашон чӣ гуна аст? Бо ташаббуси Ҷамшед як мактаби каратек шудем. ҳоло дар мактаби мо зиёда аз 250 нафар хурду калон тамрин мекунанд, машқ мекунанд. Мо кӯшиш карда истодем ки духтараконе ки машқ мекунанд аз хурд то калонсол аст, анака оҳиста оҳиста барои берун аз кишвар баромад карданашон, яъне ки мо устодое ки аз хориҷа аст, мисол бисёр опытҳои яъне ки дастовардҳои калон доранд, бисёр вақт таклиф карда дар инҷа семинар мегузаронему, худамон дарс мегӯему. Кӯшиш кардани ҳастем ки берун аз ҷумҳурӣ, яъне ки бароварда худашона дар мусобиқаҳо иштирок кунанд, худашона як муаррифӣ кунанд, як бибинанд кадом дараҷа мусобиқаҳо мегузараду шинос шаванд. Чун пештар ҳам гуфтаем 5 намуди варзиш, яъне варзиши якҳарбаи шарқӣ, ино намудҳои варзиши ғайриолимпӣ. Дуруст, ғайриолимпӣ ҳастанд. Фақат як намуд дар бозиҳои Осиё, яъне ки ҳаст, тааллуқ дорад, ин намуди ушу мебошад. Ушу сайнда, ушу таолу мегӯянд. Хуб, якҳарбаҳои шарқӣ ҳам зиёданд намудҳоашон. Метавон гуфт ки онҳо ба ҳамдигар наздиканд ё ин ки тафовуте доранд миёни ҳамдигар? Дуруст, агар ихе гирем решаи ҳамаи намудҳои варзиши якҳарбаи шарқӣ ин ушу мебошад, яъне ки кунфу ки дар Чин аз Чин паҳн шуд. Ба дигар давлатҳо, ба Ҷопон рафту, аз Ҷопон ба паҳн шуд ба дигар давлатҳои мустақил. Хуб, гуфтанӣ ҳастам ки ман худам аз ушу намуди як традитсион мегӯянд, бисёртар тайчи мегӯянд. Бисёр як гимнастика аст. Ором барои рӯҳу бадана ором кардану мисол бақувват кардан. Аз ин намуд як устод ҳастам. Аз намуди сайнда баромад кардам, унвони устодӣ дорам. Таолу мунагабори чанд намуди яроху, яъне ки бо чанд намуди яроху мо метавонам мисол балад бошам. Оз балад ҳастам. Аз ҷумла шамшер бисёр кор мекунам, кордасту чӯби дарозу баъд найза мегӯянд ҷанг. Баъд намуди винчун. Винчун бисёртар дар киноҳои вай аст, хориҷӣ, мисол нишон метиҳанд Ипман, яъне устод Брюс Ли аст. Брюс Ли худаш бисёр дар тамрин кардаги аст. Инам дар шаҳри Сиан ман дарс гирифтагӣ будам. яъне таҷрибаатон дар чанд намуди варзиши якҳарбаи шарқӣ хеле зиёд аст.
рӯзҳои 20-21 апрел ҳамин сол аз шаҳри Москва аз дигар шаҳрҳои Авропа мисол Русия инҷо мебиёянд. Яъне ки таклиф кардем ба як семинари омӯзишӣ, яъне ки учебный сбор. Ҳама ҷамъ мекунем, як дарси мисол хуб мешавад барои ҳамватанони мо, барои варзишгарони мо. Яъне ки мувозилаи таҷриба бо якдигар. Мо метавонем бо дигар варзишгарони мисол аз дигар ҷумҳуриҳо аз онҳо ягон чи омӯзем ва ё аз мо ягон чи омӯзанд. Яъне ки дарс мегирем аз якдигар. Бисёр як дар сатҳи баланд гузарондани ҳастем. Марҳамат карда шумо яъне ки интизор мешавед дар он ҷо. саломат бошед. Умедворем ки ин семинари омӯзишии шумо дар сатҳи баланд анҷом хоҳад ёфт. хуб, ташаккур барои як суҳбати хело ҳам хубатон ва ташаккур бароятон барои даъват пазироӣ кардан. фикр мекунам дар бораи ҳунари варзишиятон, дар бораи намудҳои ва гуногуни варзиш, яъне якарбои шархие ки шумо дар чанд намуд машқу тамрин мекунед то ба алон масалан фаъолият мекунед дар ин намудҳои варзиш, то андозае муваффақ шудаед ва ин муваффақияти шумо моро водор кард ки шуморо ба барномаамон даъват кунем ва аз дастовардҳои шумо масалан ҳам худ ҳам бинандагонро огаҳ созем. Мондааст ягон мусобиқае ки нагуфта бошед ё ки дар умум ягон сухане ки накарда бошед? Дар наздикии мусобиқаи байналхалқӣ аст дар шаҳри Анапа аз намуди карате. Акн ният дорем 10 нафар варзишгара бурда дар он ҷо баромад кунам. ҳозир тайёрии сахт рафта истодааст. То ин мусобиқаро бо як чанд мусобиқа дар даруни ҷумҳур аст, дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри аст, мисол ҷумҳуриявӣ аст. Аз намуди айкидо муҳорибавӣ мегӯям камбад айкидо ва карате гузарондани ҳастем. Ман фикр мекунам ки мо бедастовар намебиёем. Бисёр як тайёрии ҷиддӣ истодаем, бо як чизи баланд, яъне ки дили баланд, рӯҳияи баланд мегӯем ки иншоалло бо дасти холӣ намебиёем. муваффақ мешавед. Саломат бошед. ҳандак барномаамон ба анҷом мерасад, вале пеш аз анҷоми барнома як бахше дорем ки 5 саволи кунҷкоғона дорад. кӯшиш мекунем ки ин саволҳоро ба шумо пешниҳод созем, шумо ҳам самимона ҷавоб бигӯед. хуб, саволи аввал ин гуна аст. Мегӯянд ин тоифа одамон тамоман аз ин амалҳо дуранд. Варзишгаронро дар назар дорем. хуб, фоте боре ҳам буд ки алкогол ва ё тамоку истифода карда бошед? Не намегӯям буд. хуб, саволи дуюм. Як дурӯғи калонеро гӯед ки ба қавле дурӯғи беҳтарини ҳаётатон бошад. Яъне ин суол ҳамон масъалаи машҳуреро ба ёд меорад. Дурӯғи маслиҳатомез беҳ аз рости фитнаангез. дурӯғи хуб гуфтан накунед ки бачаҳо бовар кунанд. соли оянда моҳтоб паридистем. Космос. ин дурӯғ не шояд нақша бошад. хуб, саволи сеюм. варзиш бе зарба хӯрдану ҷароҳат бардоштан варзиш нест. ин хулосаи худи варзишгарон аст. хуб, аз ҳама ҷароҳати вазнини бардоштаатон ки шояд баъд аз он хулоса карда бошед ки дигар ба варзиш машғул намешавед, кадом аст? лати хӯрдагӣ, сахт лат хӯрдагӣ, ин миён буд, яъне ки сумора то дараҷае буд ки қариб шикастагӣ буд. ҷумида наметонистам. ин чиз ба ман ягон вайна баръакс ман кӯшиш кардам ки хезан тезтар папоча ба он тамри гӯравам. ин хеле чиз мумкин бошад. бисёр яхе нафарҳо ҳастанд ки баъд аз як зарбаи сахт барнамегарданд. ҳастанд ин хеле одам ҳар хел мешавад. лекин хуб, ҳар як инсон дӯсти бадил наздик дорад. дӯсти бадил наздикатон ки нишаста бо ӯ суҳбати хубу самимӣ мекунед ва шояд рози дил ҳам мекунед, ки аст? ин саволи чорум. ин шогирди худам аст. бисёр солҳои зиёд аст дар назди худам аст, яъне ки ёрдам мекунад. ҷумахон Абдуллоев мебошаду Далер Алимардонов. ман бо онҳо бисёр вақт чизе ки дар дилам аст, ман бо онҳо бовар карда, яъне ки мегӯям. яъне ин гуна дӯстона ҳам доред? хуб, шумо варзишгаред, шояд аз мусиқӣ дур бошед, вале мехостем бидонем ки завқ доред ба навохтани ягон намуди асбоби мусиқӣ? албатта ҳар як шахс ман фикр мекунам ки ба мусиқӣ шавқ дорад. ман шавқ дорам. ман асбоби мусиқӣ бо гитар кам менавозам, яъне ки шавқ аст. шавқи бачагӣ аст.
бале хуб ташаккур барои ҷавобҳоятон. саломат бошед. хуб фотеҳ, баъд аз он ки як суҳбати хело ҳам хубу самимӣ бо шумо рустем ва донистем ки шумо ҳам устоди дараҷаи варзиши байналмилалӣ ва ҳамчун як шаҳрванди тоҷикистон, шаҳрванди намунавӣ, шаҳрванде ки тоҷикистонро тавонистед тавассути ҳунару маҳорати худ берун аз кишвар муаррифӣ кунед. ҳамин гуна хулоса баровардем ки шуморо аз як иқдоме ки муассисаи давлатии телевизиони Сафина гирифтааст, он ҳам тақдими як ҳадияи кӯчак ба мисли диплом шуморо низ бенасиб нагузорем ва дипломи навбатӣ ба шумо тақдим карда мешавад. Муборакатон буд. ташаккури зиёд Соҳробҷон барои таклиф, барои ин тӯҳфае ки мисол имрӯз ба ман таҳия кардед. Бисёр миннатдорам. мо яне ки кӯшиш мекунем ки дар сатҳи баланд ҷавомаду чорабиниҳои худамон дар берун аз кишвар, даруни кишвар хуб гузаронему, яки номбаҳодори ҷумҳур шавем. Марҳамат кунед 20-21 апрел ба варзишгоҳи Тоҷварз дар семинари байналхалақӣ. Саломат бошед. Кӯшиш мекунем ки ҳозир шавем ба чорабиниҳое ки масалан аз тарафи Федератсияи карате баргузор мешавад. саломат бошед. Бинагони азиз, барномаи публисистии ҷаҳонзебро ба анҷом мерасонем ва ёдовар мешавем ки меҳмони навбатии барномаамон Фотеҳ Табаров, варзишгари хело ҳам муваффақи кишварамон ки хело ҳам дастовардҳояш дар сатҳи ҷаҳонӣ зиёд буд ва мин баъд низ чӣ гуна ки гуфтанд кӯшиш мекунанд ки дар сатҳи ҷаҳонӣ кишварамонро ҳам худашон ҳам шогирдони Федератсияи варзишӣ муаррифӣ кунанд. ҳамин ҷо барномаи публисистии ҷаҳонзеб ба анҷом мерасад ва инро фаромӯш накунед ки тоҷикон зеби ҷаҳонанд. Боқӣ хушу хубу муваффақ бошед.